Бародаро, салом алейкум. Чхеле ки дидестен назди мода радиатор истодаги. Ана тенаш 2 киловаттай. Бисёртон савол додестен барои барфуай ози ханахрияк сар шид. И қавақт погода мисол гарм буд, инахай ба хости худо мисол барф зад. Бародаро, мегзарим сари мавзӯ чӣ хели масъала дар ҳамин маслени обогревател ҳамин радиаторода чӣ хели равған рехтан дар кор. Бародаро, ино ҳар хел масъала нарезен. Атработкои мошинам ухелиам нарезен. Бародаро, барои намешава, чирақпирақ мекуна. Нигоҳ кунед, урусо меган вретёнка номша. Баъд мисол агар хел мумкини маслаи трансформаторни маслай ку бародаро, ҳавай агар ҳам хели мисол дошта боша трансформаторни масла бигирен бародаро, инамида далифка ним литр кадан дар кор. Дигар хелоша мисол вақте сиз гарм кад 1 литр равған рези басай дастачнай то қиртиқша басай. Анами шоножда мисол медони чанқа то 2 шона холӣ монен басай. И тенеш борика ира ма бисёр вақт ним литр мерезимаш. Як хел одам тошто чӣ мега? Мега 3 литр рехтан дар кор. И бачаҳо дуруғай бародаро. Инаи мисол сиёҳ меша, яй поча метавона шида, бохел либос пибос меонад, цветошон дигар мешавад. Инам қа информатсияи мо дар бораи радиатор. Бисёр савол доди, комментариятонро мехонам. Ина мисол бародаро саволтонда ҷавоб. Чӣ саволе доред бинависед, ман ҳатман ҷавоб мегардонам. Раҳмат барои тамошотон, барои дастгиритон. Ҳар яктатон дастгирӣ кунед, мо иншоаллоҳ пеш мерему, шумоам хеле хубтар доно мешед. Раҳмат.